пайдоиши системаи сайёраҳо. олимон тахмин мекунанд ки абрноки марҳилаи ташаккули галактика ё системаи ситораҳои азим аст. аз рӯи назарияҳо сайёраҳо маҳсули иловагии пайдо шудани ситораҳо мебошанд. чунин нуқтаи назарро бори аввал икканд дар асри 18 пешниҳод карда, минбаъд онро де Койпер, де Алвен ва Ре Камерун бо далелҳо тасдиқ намуданд. ситораҳои нав дар дохили ғуборнокӣ дида мешаванд. андозаи марзҳое ки аз газу чанг байни ситораҳо ҷамъ шуданд чандсоли рӯшноиро ташкил медиҳанд. абрнокиро дар ҳамаи ҷои галактика дидан мумкин аст. тахмин меравад ки ситораҳо ва системаҳои дигари сайёраҳо ба онҳо алоқаманд дар дохили ҳамин материяи абрҳои азим ҳосил мешаванд. бо ёрии спектроскопия ошкор гаштааст ки моддаҳои байни ситорагӣ аз газҳои гидроген, гелий, неон ва заррачаҳои гарду чанге ки андозаашон якчанд микрон аст иборат мебошад. тақрибан онҳоро металлҳо ва элементҳои дигар ташкил медиҳанд. аз сабаби ниҳоят паст будани ҳарорат ҳамаи моддаҳо ба ғайр аз газҳои номбаршуда дар ҳолати яхбаста дар заррачаҳои гарду чанг қарор доранд. элементҳои вазнинтар ва як миқдори гидроген аз ситораҳои пештар пайдо шуда ба вуҷуд меоянд. баъзе аз ин ситораҳо чун ситораи нав таркиш меёбад ва ба муҳити байни ситораҳои гидрогенӣ боқимондаро баргандонида қаъри онро бо элементҳои вазнинтар ғанӣ мегардонад. миқдори газ дар фазои байни ситораҳо ҳамагӣ 0,1 атоми ньютон сантиметр куб мебошад. дар абрнокӣ миқдори он тақрибан ба 1000 атоми ньютон сантиметр куб баробар аст, яъне 10,000 маротиба зиёд мебошад. дар 1 сантиметр куби ҳаво тахминан 2,7 зарби 10 дараҷа 19 молекула мавҷуд аст. ҳангоме ки зери таъсири ҷозиба гравитатсия дар натиҷаи тадриҷан ташкил шудан ва часпидани газу ҷангҳои байни ситораҳо абри газу ҷанги азим ба вуҷуд меояд. вай ноустувор мегардад. дар он мувозинати байни фишор ва қувваи ҷозиба халал меёбад. қувваи ҷозиба бартарӣ дорад, аз ҳамин сабаб абрҳо фишурда мешаванд. дар фазоҳои аввали фишурдашавӣ гармие ки ҳини табдилёбии энергия ҷозиба ба энергияи нурпошӣ хориҷ мешавад, абрро тарк мекунад, зеро зичии нисбии модда кам аст. баробари афзудани зичии модда тағйиротҳои нав ба вуҷуд меояд. ба сабаби ҷозиба ва ҳаводиси дигар флуктуатсия абри азим ба абрҳои хурдтар ҷудо мешавад. онҳо дар навбати худ порчаҳоеро ҳосил мекунанд ки аз ҷиҳати масса ва андоза аз системаи офтобӣ чанд маротиба бузургтар мебошад. чунин абрҳои ҷудошударо протоахтарон меноманд. албатта баъзе протоахтарон яъне ситораҳои пурра ташкил наёфта аз системаи офтобӣ калонтар буда ситораҳои калон ва гармтарро ҳосил мекунанд. протоахтарони хурдтар бошад ситораҳои хурдтар ва сардтар ҳосил карда нисбат ба ситораҳои калон ва гармтар сус инкишоф меёбанд. бузургии протоахтарон маҳдуд аст. дар сурати аз он зиёд шудан онҳо боз тақсим мегарданд. ҳадди поёни онҳоро ҳамон массаи ҳадди ақале муайян месозад ки барои нигоҳ доштани реаксияи ҳастаӣ лозим аст. сараввал иқтидор потенсияли энергияи ҷозиба ки ба гармӣ табдил меёбад энергияи нурафшонӣ дар рафти фишурдашавии ҷозиба хориҷ мешавад. аммо баробари афзудани зичии модда вай энергияи нурафшониро бештар фурӯ мебарад ва дар натиҷа ҳарорат баланд мешавад. нахуст пайвастагиҳои сабуке ки дар заррачаҳои чанг яхбастанд бухор мешаванд. газҳо энергияи нурафшонии боқимондаро фурӯ бурда диссотсиатсия ва дучори ҷудошавии ионҳо ионизатсия мегардад. ҳангоми пурра ионизатсия шудани молекулҳо ҳарорат зуд баланд мешавад то вақти наздикӣ ба итмом расидани фишурдашавӣ, зеро фишури газ қувваи кӯшишхӯриро баробар мекунад. ҳамин тавр фазои тези фишурдашавии ҷозиба коллапс ба итмом мерасад. дар ҳамин давраи ташаккули протоахтарон ҷавобгӯи системаи сайёраҳои мо буда лаълиеро меноманд ки бо ғафсии марказ ва ҳарорати тахминан 1000 дараҷа баробари моддари муштарӣ Юпитер мебошад. таҳаввули чунин лаълили протоахтарӣ давом карда дар он дигаргунӣ ба амал меояд ва тадриҷан фишурда мешавад. худи протоахтар бештар фишор ёфта бузургтар ва гармтар мешавад, зеро гармӣ акнун фақат аз болои он ихроҷ шуда метавонад. аз дохили протоахтарон ба рӯй баромадани ҳарорат тавассути ҷараёни конвексионӣ ба амал меояд. фазо аз сатҳи болои протоахтарон то масофае ки баробари мадори Плутон аст пур аз абри
газу чанг мебошад. дар ҳафти чандин маротиба фишурдашавии мураккаб ки тахминан 10 миллион солро талаб мекунад, замони ҳаракати система бояд маҳфуз монад. тамоми галактика чарх зада дар 100 миллион сол як гардиш мекунад. баробари фишурдашавии абрҳои гарду чанг вақти ҳаракати онҳо тағйир намеёбад. чӣ қадар онҳо зиёдтар фушурда шаванд, ҳамон қадар зудтар чарх мезананд. бинобар нигоҳ доштани вақти ҳаракат абри чангмонанди фишорхӯрдаи курашакл то ба эволюсияи газу чанги абрнокӣ ва ҳосил шудани лаълии протоахтарӣ абри лаълишакл тағйир меёбад. баробари фишурда шудани моддаҳои боқимондаи протоахтарон ҳарорати он барои оғози реаксияи яккашавии атомҳои гидроген кофист. дар натиҷаи реаксияи энергияи зиёд ҷудо шуда ҳарорат баланд мегардад то ин ки қувваи ояндаи фишурдаи ҷозиба баробар шавад. сайёраҳо дар атрофи лаъличаи протоахтарӣ аз боқимондаи газ ва чанг ташкил ёфтанд. якҷошавии чанги байни ситораҳо зери таъсиси кашишхӯрии ҷозибагӣ ба ҳосил шудани ситораҳо ва сайёраҳо оварда мерасонад ва раванд тахминан 10 миллион солро дар бар мегирад. ситораҳо дар системаи асосӣ ҳамроҳ шуда дар тӯли тахминан 800 миллион сол дар ҳолати устувор мемонанд ва тадриҷан гидрогенро ҳосил мекунад. сипас ситораҳо системаи асосиро тарк карда то ба дараҷаи сурхӣ васеъ мешаванд ва ситораҳои худро дар бадали 100 миллион соли оянда фурӯ мебаранд. баъди чанд ҳазор сол ба сифати ситораҳои тағйирёбанда набз задан, чун ситораи навтарин ташкил ёфта билохира то дараҷаи резаи паканаи сафедранг фишурда мешаванд. гарчанд сайёраҳо объектҳои азим ба ҳисоб мераванд, вале массаи умумии онҳо ҳамагай 0,135% массаи системаи офтобиро ташкил медиҳад. сайёраи мо ҳамчунин сайёраҳои дигар ки дар кадом мавзеи лаъличаи протоахтарон ҳосил нашавад, дар ду минтақаи асосӣ ҷой мегиранд. минтақаи дохилӣ дар системаи офтобӣ ва меркурӣ то камарӣ астероидҳо паҳн буда минтақаи хурди сайёраҳои ба замин монанд мебошанд. дар ин ҷо дар давраи суст фишор шудани протоахтарон ҳарорат ба дараҷаи баланде аст ки металлҳо бухор мешаванд. минтақаи сарди беруна дорои буғи гидроген, газҳои хелиум ва заррачаҳои пӯшидаи гидроген, нитрооксид ва клорид аст. минтақаҳои берунӣ нисбат ба минтақаҳои дохила моддаҳои зиёдтар дорад, зеро андозаи он калон аст ва бисёр моддаҳои сабуке ки аввал дар минтақаҳои дарун буданд, дар натиҷаи фаъолияти протоахтарон берун тела дода мешаванд. яке аз роҳҳои тартиб додани акси таҳаввулоти ситораҳо ва муайян кардани синни соли онҳо таҳлили ҷудогонаи ситораҳо мебошад. бо ин усул масофаи то ситораро чен карда тавассути шуои бо чашм аён он ранги ҳар як ситораро муайян кардан мумкин аст. агар шуои дидашаванда ва масофа то ситора маълум бошад, пас андозаи мутлақи ситораҳо ҳисоб кардан душворӣ надорад, чунки шуо нисбат ба масофаи он мутаносиб чап мебошад. бузургии мутлақи ситора суръати хориҷшудаи энергия аз мавқеи ситора то шахси мушоҳидакунанда мебошад. ранги ситора ҳарорати онро муайян мекунад. ранги кабуд ба ситораҳои ниҳоят тафсон, ранги сафед ба ситораҳои гарм, ранги сурх ба ситораҳои нисбатан сар тааллуқ доранд. азбаски ин диаграмма ситораҳои андоза ва сину солашон гуногунро дар бар мегирад, ба ситораҳое ки таҳаввулоташон дар давраҳои гуногун қарор доранд мувофиқ мебошад. ҳосилшавии системаи сайёраҳо ном дорад. ситораҳои массаашон калон, ҳарорати баландтарро соҳибанд. дар онҳо реаксияи якҷояшавии атомҳои гидроген тез мегузарад ва умрашон кӯтоҳ аст. ситораҳои массаашон нисбат ба офтоб хурд, ҳарорати пасттар доранд. дар онҳо якҷояшавии атомҳои гидроген сус гашта, давомоти умрашон зиёд аст. дар сурати тақрибан 10% захираи аввали гидрогени хурдро сарф кардани ягон ситораи системаи асосӣ, ҳарорати он паст фаромада васеъшавӣ ба амал меояд. тахмин меравад ки ситораҳои азим солхӯрдаанд ва қалбан ба ситораҳои системаи асосӣ тааллуқ доштанд. дар вақти дақиқ муайян кардани синни соли ситораҳо чунин далелҳоро ба иборат гирифтан лозим аст. тадқиқотҳо нишон медиҳанд ки синни соли ягони ситораи галактикаи мо аз 1 миллиарду 100 миллион сол зиёд нест. баъзе ситораҳои хурд низ ҳамин синни солро доранд. умри бисёр ситораҳои бузург
аз ин ҳам камтар аст. ситораи аз ҳама азим дар системаи асосӣ аз 1 миллион сол зиёд истода наметавонад. офтоб ва дигар ситораҳои андозаашон ба он баробар қабл аз он ки ба дараҷаи ситораҳои азими сурх расанд дар системаи асосӣ 10 миллион сол меистанд. инак расидем боз ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.